мужда аз навгониҳо дар соҳаи авиатсияи гражданӣ. Парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакен Душанбе дубора барқарор гардид. ҳавопаймои Ан-28 имкон дорад ба 17 нафар мусофир хизматрасонӣ намояд. Пас аз 10 сол парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакен Душанбе дубора оғоз гардид. Сокинону сайёҳони дохилӣ ва масъулини ширкати Тоҷик Эйр аз роҳандозии ин тадбир хушҳол гардида, амалисозии иқдоми мазкурро натиҷаи дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ арзёбӣ намуданд. Кормандон ва ҳамонавардони ширкати Тоҷик Эйр барои пешниҳоди хизматрасониҳои босифату бехатар ҳамеша омода ҳастанд. Ин тадбир бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр амалӣ гардида, ҳадаф аз он беҳсозии сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва марҳила ба марҳила барқарор кардани парвозҳои дохилӣ мебошад. бо роҳандозии иқдоми мазкур теъдоди зиёди сокинон ки аксариятро сайёҳони дохилӣ ташкил медиҳад зиёд гардидааст. Парвоз аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Панҷакен дар 40 дақиқа анҷом ёфт. дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакент намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, сокинону ҷавонон ва аҳли фарҳанг аввалин мусофирони хатсайри Душанбе Панҷакентро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. мо бисёр шод ҳастем ки парвозҳои доимӣ дубора барқарор гардид. мо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдор ҳастем ки парвозҳо дубора барқарор гардид. имрӯз аввалин парвоз буд ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст ки хатсайри Душанбе Панҷакен пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон ки ба шаҳри Бостони мо зиёд меоянд хело ҳам мусоидтар аст. ин парвоз барои мардуми шаҳри Панҷакен, барои меҳмонон, барои соҳибкорон имкониятҳои бисёр ҳам фароҳамро вуҷуд меорад. шаҳри Панҷакент бо таъриху фарҳанги қадима, манзара ва табиати нотакрораш дар дили ҳазорон нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҷой гирифтааст. ба роҳ мондани парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакен Душанбе ба рушди соҳаи сайёҳӣ низ мусоидат хоҳад намуд. номи ман Шафоат. ман аз тарафи Самарқанд ба самти Душанбе омада истода будам бо такси. фаҳмидам ки хатсайр кушода шуда будааст Тоҷик Эйр. бисёр хурсанд шудам. мо хеле миннатдорем барое ки ин хатсайрро ба мо кушоданд. аз рӯи иттилоъ парвозҳо дар ин масир ҳафтаи 3 маротиба ба роҳ монда мешавад ва сокинон метавонанд барои дастрас намудани чипта ба ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр муроҷиат намоянд. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар оянда тасмим гирифтааст ки парвозҳои маҳаллиро дар масири Душанбе Рашт, Душанбе Лахш, Душанбе Ишкошим, Душанбе Ванҷ, Душанбе Рӯшон ва Душанбе Айнӣ ки қаблан анҷом дода мешуданд бо истифода аз имконияти мавҷуда барқарор намояд. нахустин парвози мо аз самти Панҷакент ба мана пойтахт омадем. ин як иқдоми хуб буд ки дар оянда мехоҳем ки ҳамин ба дигар ноҳиё ҳам парвоз дошта бошем. мо ташаккури зиёд мегӯем президентамон ки мана ҳамин хатсайро оғоз карданд. дар давоми 5 моҳи охир бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр нахустин парвозҳои дохилӣ дар масири Душанбе Хоруғ Душанбе, Душанбе Кӯлоб Душанбе ва Душанбе Панҷакен Душанбе анҷом дода шуд ва ин тадбир боз ҳам идома дорад.